ба синни хурдсолӣ ба амин кор яъне ба амин ихтирооркорӣ шавқ доштам, чунки падарамон дар хона ба ҳамин корҳо машғул буданд. Баъд шавқам аз хурдсолӣ ба амин соҳа ба вуҷуд омад ва бори аввал дар синфи панҷӣ соли 2014 буд. Дар аввалин озмун техникони ҷавон баргузор гардид ва он вақт ман як дастгоҳи ҳамин огоҳкунаки беноқил, лекин дар он давра вай хеле сода буд, содатар буд нисбат ба ҳамин сола. қатъи ҳамон асбоб кор кардам ва дар ҷумҳурии сазовор ҷои якум гирифтам. Дар ҳамун хурдсолӣ аллакай ҷо гирифтан, баъд шавқам бисёртар шуд ба ҳамин соҳа. Баъд аз синни синфи панҷӣ сар карда то ҳамин давра дар ин соҳа кору фаъолият кардаистам. ҳозир ман дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ таҳсил мекунам, факултети сохтмон ва меъморӣ. Лекин баъд аз дарсҳо ҳар рӯз ман ба бинои асосии донишгоҳ мебиёям. Дар ҳамин ҷо дар лаборатория бо дастгирии устод ва дигар донишҷӯёне ки дар ин ҷо фаъолият мекунанд мешинем ва корҳои навро пеш мебарем, ки ин барои худамон фоидаи хеле муфидро ба даст меорад.